салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали Караоке TG. пеш аз видеоро тамошо кардан аз шумо як хоҳиш дорам. ба канал обуна шавед, каналро дастгирӣ кунед ва дар комментария нависонед дар видеои оянда кадом мусиқии тоҷикиро караоке карда дар канал гузорам. Инчунин матни суруд дар зери видео. раҳмат барои дастгириятон ва ба шумо тамошои хуб хоҳонам.